Э, ҳаво туман айнекем. Остай ки, остай ки. Одам ки ҳаво туман боша, бо остай мекунам. Фарои ма хушу кор накайста. Арами. Э, ина мурд. Одам эҳтиёт, эҳтиёт ко, эҳтиёт. Ана бо омад, омад, омад. Гӯш кун мара, вақте ки одам раи сафар баромад, пешаи ҳай кардан мошинша нигоҳ мекуна, ҳар ҷоша. Ҳама ҷоша як назар мегзаронам. Ина бо мурда, ина бо мурд. Э, бача, хуш ягон ҷои су. Эҳтиёт ки, эҳтиёт. Ҳамҷада ман кунам, раисум. Ягон ҷои су, ягон ҷои су ҳам чароғро соз кунем. Як ай назар гузарон, я эҳтиёт ки, ба ҳар ҳол нигоҳ кардан дар кор. Тамоман ай кор монд и чароғо. Ақафана мошин, таваккал ба Худо мерем, раисҷон. Таваккалмон ба Худо. Эҳтиёт ки, эҳтиёт ки, ба ҳар ҳол туман ай ра, эҳтиёт ки, ай хафои ҳамин ягон мумину мусалмон боша, ай хафош ҳай кадам ки, оста оста. Саросима наша, Дусмуроҷон. Оста, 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 ҳаво туман. И ҳай намекада боша дига. Ака! Давай! Гир мошин так зарем, яъне ма гир мошин так заре. Аҷоиб гап мезанӣ. О, куҷо бигирем мошин? Ма дар даруни ҳавли мо.